ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми ғариб ва мухлисои канали Насим ТЖ. Ҳама касар созен хубен бародаро ва апау хоҳаро хушомад ба канали мо. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор яъне ки хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ба навор мегирем. Бар шумо пешкаш мекунем чанд қай ҳаракат кардем, мисол ҳамин қадар бар шумо хонаҳои арзона кофта ёфта реклама кардем. Дӯстони азиз, касоне ки ягон чиз барои фурӯхтан ёки реклама кардан дошта бошед, хона, замин, ягон мошин, аппарат, хулоса дӯстон чизе ки доред, дар ватсаби мо сураташа қатъи маълумоти пураш рӯй кунед, реклама карда дар ноҳи оянда фурӯхта медиҳем. Рақамҳои ватсаби мо 911 32 43 44. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгири беҳтаринтон ки мо иншоалло ки қариб омадагем ба 100 000 подписчик. ана ки комментотуна интизора мо табрик кунед, мотиватсия метамода бо ҳаракат ба сӯи 200 000 подписчик иншоалло бо дастгирии шумо. хуб дӯстон, лайкора бизанед ва дар канал подписатсия кунед. ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, ба касоне ки билети донишҷӯӣ дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо бародарамона тавсия медиҳем, яъне ки одами боварда мебошад, як то сурати худатонро аз миён боло гирифта равон кунед ва документиро дар ватсапашон равон кунед. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад ва ба почта қади равонтон мекунад. дӯстони азиз, ва шумо метавонед ба ин ҳуҷҷатҳо 1 сол дар Россия бемалол фаъолият кунед. марҳамат дӯстон, дар ватсапашон нависед, аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. деҳқоно ку дар ҳамин ҷо ҳастен, даст бардорен, кадоме ки деҳқон бошад, марҳамат, якта замин барои иҷора 5 гектар замини обӣ ҳастад. дӯстони азиз, дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Орион, деҳаи Халқаруд гуфтагия бардоро. хуб 5 гектар замини обӣ ҳастай, ҷуфт кардаги тайёра гуфтагия. дӯстони азиз, кадоме ки мисол гандум мекора ёки ҷав мекора, картошка, пиёз, помидорам хеле чизо мекора, мисол баҳрои ҳамин хеле одамора иҷора дода мешавад. одамоне ки шолӣ мекоранд, илтимос гуфтагия беҳуда занг назанед. нархаш бо маслиҳат 1 сол мисол ба иҷора мегири, 2 сол мегири, нархаш бо маслиҳат. ай номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. дар рақамҳои 901 29 41 41 хади ватсап дорад. дӯстон, тариқи ватсап марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи 5 кӯчаи Лоҳутӣ пушти стадиони Калон. хона 2 этажа ҳастае бардоро. дар якум этаж гуфтагия 4 дар хона ҳастае. дуюм этаж яъне ки фақат площадкаи калонай барои 4 дар хонаи дигара сохтаанд. гирдаш маҳкамаи ҳуҷҷатош 100% сотиқша маълум кардаги нестае, чанд сотиқ заминай, яъне ки 4 тарафаш маҳкам кардаги бардоро. кухни, баня, ошхона ҳамаи чиз дорад. ҳуҷҷатош 100%, подвали 8 метр ба 12. нарша 390 000 сомониш мега. срочна фурӯшия гуфтагия ки илтимос беҳуда занг назанед, фақат хадроҳ метавонед занг бизанед. нарша 390 000 сомонӣ мега. муомилаи хуб дорад гуфтагия. дар рақамҳои рӯи экранда дата номер дорад. дӯстон, марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. сеюмин эълонамон дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ. аввал ин агар мезанед дӯстон ва баъдан мегузарем ба хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. 2 хона ҳастае бардоро. 2 дар хона барои зиндагӣ кардана тайёрай. якта калидор дорад. боз гуфтагия ки 3 дар хонаи дигар коробка ҳастае бо семблок бардоштагӣ ҳастае. гирдаш маҳкам, ҳуҷҷатош 100%, дар наздикияш мактаб, магазин ҳастае. нарша срочна фурӯшия гуфтагия. дӯстони азиз, 120 000 сомониш. дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, 2 дар хона, марҳамат, яъне ки калидор дорад гуфтагия. якта калидори калон. рақамҳо барои тамос дӯстони азиз дар рақамҳои 2170 номери ватсап дорад. тариқи ватсап муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. инак дӯстони азиз, мегузарем ба хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. 4 эълон бардоро қарор дорад хонаи фурӯшӣ ҳаста, яъне ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Навбунёд, пеши балнитсаи Рӯҳӣ, пеши беморхонаи Рӯҳӣ
ده در خانه هسته مساحت زمینش 3.5 سوتیقه нарахша дӯстони азиз сорочна фурӯшиga гуфтаги 210,000 сомонӣ камтар дигар боз арзон мекунем. Оби суед мушкилӣ нест, документош ҳамаш қоидавиян, техосмотр хулоса ҳамаи чӣ дорад гуфтаги дӯстони азиз. Нархаш 210,000 сомонӣ. Илтимос гуфтагие ки фақат хадрҳо метавонед занг бизанед дар рақамҳои 975 79 75 79. WhatsApp дорад дӯстон, WhatsApp имо ҳама чӣ кор мекунад, номери дастиш кор мекунад. Ди хонаи барак мебошад, кӯхони ҳам дорад. тариқи номерҳои яъне ки WhatsApp-аш муроҷиат кунед ва ай номи сомонаимо Насим Теҷа салом расонед. Дӯстони азиз, агар шамхели навораҳои хонаҳои фурӯши Ардишаҳри Душанбе маъқул донишида боша, ҳатман дар комментария 500 плюс монед шитоби мора мотиватсияи хуб метавад. Мо ҳаракат мекунем ки навораҳои нав, навораҳои беҳтарин ва хонаи арзона бари шумо реклама мекунем. касоне ки ягон чиз барои реклама кардан ё ки фурӯхтан дошта бошед биродаро, хона, мошин, замин, ягон техника дар рақамҳои 911 32 43 44 хади роё кунед, суратоша қатъи маълумотош реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, ихел нархҳоро танҳо дар канали Насим Теҷа шумо тамошо карда метавонед. Хонаи фурӯши ҳастаи бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, тарафҳои Жилмастӣ, яъне ки деҳаи Қаратегинский д. 4 дар хона мебошад бародаро, гирду атрофаш маҳкам, кӯхни, ҳоҷатхона, ҳамаи чӣ дорад, бания дорад. 4 дар хона ва 4 сотиқ замина. кӯхни, бания, ҳоҷатхона дорад. Документош 100%. нархша 285,000 сомониш мега. аз номи сомонаи Насим Теҷа салом расонед. боз гуфтаге ки арзон мекунем бародаро. дар рақамҳои рӯи экранда 985 88 86 20 қади WhatsApp дорад дӯстон, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, шашумин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 3 дар хонаи фасони хушу сохта шудааст ва гуфтагие ки калидори калон, масоҳати заминиш 6 сотиқ заминай, гирдаш маҳкам, оби сфед пастаяни ҳастай. нархша сорочна фурӯшӣ 500,000 сомониш мега бародаро. кадоме ки дар комментария мисол навистагӣ буд аз ноҳияи Фирдавсӣ ба навор буги, ина бародаро аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. дарахтҳои мевадиянда дорад. дар наздикиаш мактабу, магазину, балнисаву садиқ маршруткон гуфтаге ки мегзарад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 915 67 63 65. WhatsApp дорад дӯстон, тариқи WhatsApp метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Оби Шифо гуфтаги бародаро, яъне ки ноҳияша маълум кардаги нестай. ба касоне ки маъқул донишида бошад, марҳамат метавонед занг бизанед. 3 дар хона мебошад, 3 сотиқ заминай, бания, кӯхни дорад. нархаш 350,000 сомонӣ, яъне ки оби суедам гуфтаге ки дорад. дӯстони азиз, нархаш арзон, сорочна фурӯшӣ. рақамҳо барои тамос 117 02 00 06. касоне ки дӯстони азиз аз тарафҳои шаҳри Душанбе мисол хонаи арзон гуфтаги буд, хонаи заминӣ, марҳамат метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯши ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки Гипразем, тарафҳои Пахтакор, Шайнак. масоҳати заминиш 5 сотиқ замина бародаро. 10 дар хона дорад. канал, яъне ки дар наздикиаш канал ҳастаи ва ҷои нишаст барои истироҳат кардан, ҷои беҳтаринай. 2 та ҳаммом дорад. кӯхни, оби суети пастаяни ҳастаи. нархша 750,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, бисёриҳо яъне ки дар комментария менависанд ки ин хона қиматай ҳаракат кардем бародаро ки хонахара мисол хонаҳои арзона барои шумо реклама кунем. рақамҳо барои тамос 887 71 77
71 ба ҳамин рақам метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба нуҳумин эълонамон. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Сино. ҳавли гуфтагие ки дар тарафҳои бозори Балхта мебошад. 2 сотиқ заминаи 4 дар хона, кухни отдельна ванна, яъне ки банияш отдельна гуфтагие, туалетшам отдельна. хоб канализатсия дорад 4 дар хона, 2 сотиқ замин, нархша 430 000 сомонеш мегӯяд. дӯстони азиз, намарҳамат ку дар комментария бинависем ба ҳамин нархҳо арзанда ҳастанд ё ки не бародаро. 4 дар хона мисол дорад, кухни, ҳоҷатхона, бания ҳамаш отдельни ҳастай. Гирдаш маҳкам, нархаш 430 000 сомонӣ. Дар рақамҳои рӯи экранда метавонед муроҷиат кунед. ҳатман дӯстон, ба хотири миннатҳои мо лайкҳоро якта бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, инаи номерои ватсаи мо ҳастанд. кадоме ки ягон чиз барои реклама кардан ёки фурӯхтан дошта бошед, мошин, хона, замин, ягон техника аппарат ёки ягон компания, дар ватсаи мо 911 32 43 44 хади роҳи кинед суръатоҷа қатъи маълумотоҷ реклама карда дар ноҳияи оянда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмат барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, мегузарем ба даҳумин хонаи фурӯшимон дар навори инӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хона дар поёни автосентри маҳаллаи Гулбута, дачаҳои Маҳмуда қарор дорад. хона 4 дар хона иборат буда ва масоҳати заминаш 8 сотиқ заминаи оби свет ҳастай. агрозамин дорад, яъне ки 5 километр аз автосентр то хонара ҳастай. нархша 350 000 сомонӣ мега, боз арзонтар мешавад. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои рӯи экранда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боз як дигар хонаи арзон ҳастай аз шаҳри Душанбе. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Янги Обод. хона 3 дар хона мебошад ва дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархша бордоро 250 000 сомонеш мега. ина марҳамат, яъне ки хонаи арзон. сурӯшнафурӯшӣ рақамҳо барои тамос 015 52 11 11 ватсап дорад. тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. бародарое ки аз ғарибӣ тамошо мекунанд, мисол ватсап дар кортон бошад, ина марҳамат, хонаи арзон, тариқи ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 12-ҳумин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон дар Гранзавод қарор дорад. аз роҳи калон 1 километр 800 метр дуртар мебошад. 4 дар хона ҳастай. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин, банияи дарунӣ дорад. нархша 552 000 сомонеш мега. оби шаҳрӣ ҳастай, свет пастаини ҳастай гуфтагиай. нархаш 552 000 сомонӣ. марҳамат, дар рақамҳои рӯи экран буда 987 99 99 00. гирдаш маҳкам дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни Корвон, кӯчаи Гулпарвар ҷойгир шудааст. 4 сотиқ заминаи 5 дар хона, 2 веран дорад бо тапчан дошт гуфтагиай. оби свет проблема нестай, ҳам качалка ва ҳам оби шаҳрӣ дорад. нархша 650 000 сомонеш мега. аз пеш биё бибин гуфтагиай. боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос 988 30 30 89 хади. ба ҳамин рақамҳо дӯстон метавонед дар тамос шавед, яъне ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гулпарвар. 4 сотиқ замин аст, 5 дар хона. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, марҳамат хонаҳои барагастаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино 112 микрорайон, яъне ки пости Ҳуснобод гуфтагиай хулоса ҳамон тарафо дар хонаи временка духтагӣ ҳастай. масоати заминаш 12 сотиқ заминай, нарша 100 000 сомонеш мега бародаро. марҳамат касоне ки заминхар бошед аз шаҳри Душанбе, яъне ки тарафҳои ноҳияи Сино, дар рақамҳои рӯи экран буда 935 33 12 40 ватсап ам дорад. тариқи ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, барои подписчикҳои канали хидмат якта квартираи арзон ёфтем, бениҳоят арзон аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Духонага квартира дар сеюм этаж мебошад, 46 квадратни метрай. Поёни корвонда қарор дорад. хона ремонт кардагӣ тайёрай гуфтага иҷозати зиндаӣ кардана ҳастай. оби свет доимӣ ҳастай, канализатсияи шаҳрӣ дорад. фавран фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ. ина марҳамат дӯстони азиз, ини хеле нархҳоро танҳо дар канали мо Насим ТВ шумо тамошо карда метавонед. ҳатман подписатсия кунед ва лайкҳоро бизанед. рақамҳои ватсапаш дар экранҳои шумо. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланд бошед. худованди меҳрабон нигаҳбон бошад. дастгиришон пешаи мост. худованди меҳрабон нигаҳбон бошад. хайр, то видеои оянда.